душанбе ба пешвози Дилшод Назаров қаҳрамони бозиҳои олимпӣ омодагӣ мегирад. Шаҳрдорӣ ҳам мегӯяд барои истиқболи ин варзишгари номдор тайёрӣ дидааст. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ даъватҳо барои пешвозгирӣ бо тантанаи Дилшод Назаров идома дорад. Интизор меравад ки Дилшод Назаров бегоҳи ҷумъа 26 август вориди пойтахт шавад. рӯзи чоршанбе дар фурудгоҳи шаҳри Прага ҳамкорамон Тоҳири Сафар бо Владимир Машко, мураббии қаҳрамони олимпӣ Дилшод Назаров ҳамсӯҳбат шуда, ибтидо аз ӯ пурсид ки оё бовар дошт Дилшод Назаров медали тиллои бозиҳои олимпии Рио де Жанейроро ба даст хоҳад овард? Не, бовар надоштам ки медали тилло мегирад. Албатта интизори медали олимпӣ будем, вале на ҳатман тилло. пешбинӣ мешуд ки Файдек пирӯз мешавад, вале ӯ дар даври интихобӣ шикаст хӯрд ва барои мо дар ин медали тилло боз шуд. Машко ҳамроҳ бо Либор Кртен Дилшод Назаровро барои мусобиқаҳо омода мекунад. Машко асосан барнома ва стратегия таҳризӣ мекунаду Кртен дар пайи иҷрои он аст. соли дигари Тоҳири Сафар аз ҷаноби Машко ин буд ки оё нақша дорад ба Тоҷикистон рафта ҳамроҳ бо Дилшод Назаров медали тиллои ӯро ҷашн бигирад. Дилшод маро даъват кард, вале ман дар гимназияи варзишӣ кор мекунам ва агар раҳбарам ҷавоб диҳад ҳатман меравам. мураббии Дилшод Назаров мегӯяд дар ҳоли ҳозир шогирдаш ба гузоштани рекорди нави ҷаҳонӣ гурзандозӣ шояд қодир набошад, вале натиҷаҳои феълии ин қаҳрамони олимпӣ хеле баланд буда ӯ имкон дорад ки боз ба чандин медали дигари байналмилалӣ сазовор гардад. дар ҳар сурат Машко ва Назаров иштирок дар бозиҳои олимпии соли 2020 дар Токиоро барномаи асосии худ интихоб карданд. кор бо Дилшод осон нест. ӯ варзишгари ҳирфаӣ аст ва медонад ки чӣ мехоҳад. барои мо кофӣ аст ки дар назди ӯ вазифа гузорем. Дилшод бо ташаббус дар фикри иҷрои он мешавад. ман ҳам гурзандози касбӣ ҳастам ва бо Дилшод дар бозиҳои олимпии Афина ошно шудам. дар он ҷо натиҷаи ман аз ӯ беҳтар буд. баъд карьераи варзишгарро хотима бахшида менеҷери варзишӣ шудам. 6 сол пеш дар яке аз мусобиқаҳо ки дар ҷумҳурии Чех доир шуда буд, бо Дилшод вохӯрдам ва инак 6 сол аст ки ҳамроҳ кор мекунем. мусоҳибаи ҳамкорамон Тоҳири Сафар бо Владимир Машко, мураббии қаҳрамони бозиҳои олимпии Дилшод Назаровро дар сайти Озодӣ пайдо кунед.